бахшида ба ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлати ҷумҳурии Тоҷикистон бунёди хонаҳои баландошонаи бисёрҳуҷрадор, мактабҳои типи замонавӣ, марказҳои ташхисиву табобатӣ, варзишгоҳ ва комплексҳои варзишии замонавӣ, марказҳои дилхушиву фароғатӣ, тарабхонаву чойхонаи миллии замонавӣ, марказҳои савдову хизматрасонӣ ва биноҳои маъмурии замонавӣ аз ҷониби мақомоти маҳаллӣ ва соҳибкорони ватандӯсту ободкор ба нақша гирифта шуда, марҳила ба марҳила ба истифода дода мешавад. ҷиҳати сазовор таҷлил гирифтани 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Хисор сохтмони 767 иншоот ба нақша гирифта шуда, то инҷониб сохтмони 361 иншоот ба идмом расидааст, ки айни ҳол фаъолияти хуб дорад. дар соли 2020 сохтмони боғчаи кӯдакона, марказҳои хизматрасонӣ маишӣ, бинои истиқоматии баландошона, корхонаҳои саноатӣ, майдончаҳои бозии кӯдакона ва ғайра сохта ба истифода дода шуд, ки фаъолияти хуб доранд. мо сокинони шаҳри Хисор кӯшиш мекунем, ки ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистонро сазовор пешвоз гирем. дар шаҳри Хисор корхонаи истеҳсоли маҳсулоти ширӣ ҷамъияти Саломии кушодаи авитсена сохта ба истифода дода шудааст, ки имрӯз дар он 10-15 нафар сокинон соҳиби ҷойи кори доимӣ гаштанд. дар ин корхонаи нави саноатӣ истеҳсоли зиёда аз 35 номгӯи маҳсулот ба роҳ монда шудааст. ҷамъияти Саломии кушодаи авитсена дар шаҳри Хисор, ки аз ҷониби асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон кушода ба истифода дода шуд, ки имрӯз фаъолият карда истодааст. дар корхона имрӯз зиёда аз 35 намуди маҳсулот истеҳсол карда мешавад. маҳсулотҳое ки мо истеҳсол мекунем ба тамоми ҷумҳурӣ содирот мешавад. шир аз худи фермаи ҷамъияти Саломии кушодаи авитсена қабул карда мешавад. дар оянда мо ният дорем ки истеҳсоли дигар намуди маҳсулоти шириро зиёд кунем. дар маҳаллаи 8-уми шаҳр бошад бинои хуштару замонавии кӯдакистони хусусии Кабутар ба истифода дода шудааст, ки имрӯз зиёда аз 200 нафар кӯдак ба таълиму тарбия фаро гирифта шудааст. кӯдакистони мо соли 2020 18 сентябр кори худро оғоз ёфт. кӯдакистон аз тарафи асосгузори сулҳу ваҳдат, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон оғоз ёфт. ҳоло кӯдакистон кори худро давом дорад. ҳоло дар кӯдакистон зиёда аз 200 нафар кӯдакон ба таълиму тарбия фаро гирифта шуданд ва зиёда аз 30 нафар коргарон дар инҷо кор мекунанд. зиёда аз 25 нафарашон занҳо мебошанд. шароит дар кӯдакистони мо хеле хуб буда ба тамоми талаботи ҳозира замон ҷавобгӯ мебошад. машғулиятҳо бо забонҳои тоҷикӣ, русӣ ва англисӣ мегузарад. давоми солҳои соҳибистиқлолӣ дар доираи иқдоми созандаи роҳбарияти олии давлат ва ҳукумати мамлакат, саҳми соҳибкорон ва амалишавии барномаи давлатии рушди муассисаҳои таҳсилоти томактабӣ дар марказ ва деҳоти шаҳри Хисор 11 муассисаи таҳсилоти томактабӣ бо фарогирии 11603 нафар сохта мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтааст. сохта ба истифода додани иншооти таъйиноташон гуногун дар шаҳри Хисор идома дорад.